Assalomu alaykum tomoshabin.
магазин буромадем тамошобинони азиз. Мо тоқа барои авқит папугай буромада будем. Лекин ду магазин дуромадем. Магазин фикс прайс, магнит. Ина нав. Мерим хона соста. ҳаво беҳад хунукай. нафас мекашӣ, маска пӯшидагӣ. вақте нафас мекашӣ миҷоҳо ях мекунанд дар ҳавли вайда нафас кашиданда. магазин медуром, магазин дуромадем тез вайши яхҳои миҷо ов шудасиям беҳад хунукай ҳаво. ина бини барфа бини як мекунем чиқа барфи фасон. хай тамошобинони азиз, ҳама гита худованд нигаҳбон боша, дар паноҳи худо бошед. мардуми хуби мусалмони рӯи дунё, канали моро дастгирӣ кунед, обуна шавед, комент монед, лайк кунед. лайк монед. хай аз шумо ҳечи намеравад. дастгири шумо пешравии мо ҳаст.